садҳо зодагони Бадахшон аз пайи таъқибу фишори мақомоти Тоҷикистон рӯ ба Аврупо оварданд. ӯзбекистон тасмим гирифтааст истеҳсоли мошинро дар як сол то ба 5 миллион адад расонад. дуздони Қуръони қадима дар Намангон боздошт шуданд. дар ростови Лабидон 3 нафарро барои издивоҷи қалбакӣ бо муҳоҷирон маҳкум карданд. пас аз воқеаҳои моҳи май дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва нопадид шудани фаъолон дар Москав, даҳҳо зодаи ин минтақа ба кишварҳои Аврупо муҳоҷират карданд. ба иттилои Радиои Озодӣ, бештари нафароне ки худро ба Аврупо расонидаанд, аз фишор бар наздикони худ нигаронанд ва аз ифшо шудани номашон худдорӣ мекунанд. манбаи хабар менависад, беш аз 200 зодаи Бадахшон аз Русия ба Олмон рафтаанд. дар пайи гирдиҳамоии моҳи ноябри соли 2021 дар Хоруғ ва тазоҳуроти моҳи майи имсол ва воқеаҳои рӯшон, теъдоди афроди мавриди таъқиб дар Бадахшон ва хориҷ аз он ба таври бесобиқа боло рафт. ширкаткунандагони тазоҳурот гуфтанд, ки новобаста аз ваъдаи авфи мақомот, теъдоди боздоштшудаҳо ва маҳкумон ҳамарӯза дар ҳоли афзоиш аст. дар ҳамин ҳол, Андрей Серенко, коршиноси масоили низомию амниятӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Афғонистон, дар саҳифаи телеграмиаш бо такя ба манобеаш навишт, ки як гурӯҳи фаврӣ аз Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон вориди Москав шудааст. ҳадафи ин гурӯҳ боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод кардани беш аз 30 нафар зодаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки дар қаламрави Русия қарор доранд, мебошад. гуфта мешавад, дар миёни кормандони ниҳодҳои қудратии Тоҷикистон, ки ба Москав фиристода шуданд, нақши шикорчиро як сокини Хоруғ, афсари раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфта бо номи Муслим мебозад. манобеъ бар ин боваранд, ки Вазорати умури дохила ва Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар боздошт ва безараргардонии фаъолони сиёсӣ берун аз қаламрави Тоҷикистон ба ҳам рақобат мекунанд. ширкати General Motors ва ширкати UzAuto барои истеҳсоли мошинҳоро дар як сол то 500 000 адад расонидан кӯмак хоҳад кард. дар ин бора хабаргузории Автострада.uz бо такя ба манобеъи наздик ба UzAutoProm хабар додааст. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфтушуниди байни мошинсозон ба амал омада, ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки то охири соли 2023 ҳамкориро фаъол созанд ва истеҳсолотро дар 3 корхонаи UzAuto Motors 1.5 баробар, яъне то 5 миллион мошин дар як зол афзоиш диҳанд. моҳи феврали соли равон президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дастур дода буд, ки то охири сол 275 000 адад мошин истеҳсол шавад. дар соли 2021 дар Ӯзбекистон 237 000 адад мошин истеҳсол шуда буд. дар ростови Лабидон 3 нафарро барои издивоҷи қалбакӣ бо муҳоҷирон маҳкум карданд. додгоҳи ноҳияи Ростов 2 сокини маҳаллӣ ва як шаҳрванди Тоҷикистонро дар ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ тавассути издивоҷҳои қалбакӣ гунаҳкор донист. дар ин бора дафтари матбуоти ФСБ дар вилояти Ярославл хабар додааст. тафтишот собит кардааст, ки маҳкумшудагон барои маблағ ба даст овардан ба шаҳрвандони Тоҷикистон барои гирифтани шиносномаи Русия миёнравӣ карда, ба никоҳи қалбакии онҳо бо шаҳрвандони Русия мусоидат кардаанд. дар рафти баррасии парвандаи ҷиноӣ, судшавандагон ба гуноҳи худ пурра иқрор шуданд. ба онҳо аз 2 то 4 сол ҳукми шартию озмоишӣ дода шудааст. дуздони нусхаи қадимии Қуръон, ки аз зиёратгоҳи Увайси Қаранӣ, ноҳияи Чортоқи вилояти Намангони Ӯзбекистон дуздида шуда буданд, дастгир шуданд. пулис 2 сокинони шаҳрҳои Чортоқу Намангонро бо гумони даст доштан дар дуздии Қуръони қадима дастгир кардааст. ҳини бозпурсӣ маълум мешавад, ки онҳо китоби дуздидашударо дар яке аз биноҳои баландошёнаи шаҳри Намангон дар кӯчаи Навоӣ пинҳон карданд. ному насаби гумонбаронро мақомоти интизомӣ ифшо накардааст. қаблан раёсати пулиси Намангон хабар дода буд, ки шахсони номаълум шаби 9 ба 10 август тахминан соати 12:04 шаб нусхаи дастнависи Қуръонро аз зиёратгоҳи Султон Увайси Қаранӣ дар маҳаллаи Баликул дуздиданд. нусхаи дуздидашуда соли 1874 аз абрешим сохта шудааст. баландии китоб 74 сантиметр, бараш 51 сантиметр, ғафси 12 сантиметр ва он аз 426 саҳифа иборат аст.